ҷиҳати ба танзим дар овардани ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва пешгирии ҳуқуқвайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ, ки аз ҷониби як зумра ронандагони воситаҳои нақлиёт содир гардида, ин ҳолат ба вазъи садаманокӣ ва интизоми нақлиётӣ таъсири манфӣ расонида, одобу маданияти шаҳрдориро коста мегардонад. Таи рӯзҳои охир аз ҷониби кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва зерсохторҳои он дар қаламрави Ҷумҳурии корҳои фаҳмондадиҳӣ ва хизматбарӣ мунтазам ба роҳ монда шудааст. Маврид ба зикр аст, ки вақтҳои охир баъзе ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркаш, алалхусус ҷавонон, диду дониста талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона сарфи назар намуда, ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ монеа ба миён оварда, боиси танбашавии роҳҳо мегарданд. Бинобар дар баъзе ҳолат беҷазо мондан, ин амалҳои номатлуби худро идома медиҳанд. Дар натиҷаи нақшачорабиниҳои раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, як қадор қоидавайронкуниҳои дағале, ки имрӯз ба ҳусни шаҳр доғ меоранд, муайян ва ба қайд гирифта шуд, ки наворҳои манзуршаванда далели гуфтаҳои боло мебошад. Масалан, Қурбонов Сиёбуш, ронандаи воситаи нақлиёт тамғаи Мерседес Спринтер, рақами хариди давлатиаш Транзит 1317S кӯчаи Синоб ба ҳайси мусофиркашӣ машғул будам. Кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ маро боздошт кардам ва ба ҷаримагоҳ оварданд. Мирзозода Ҳотам, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Спринтер, рақами хариди давлатиаш 9466 TT05 берун аз истгоҳ манъ кардам. Кормандони бозрасии автомобилӣ мошинамро ба ҷаримагоҳ оварданд. Нуров Ғолибшоҳ, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Спринтер, рақами хариди давлатиаш 0693 TT05 Одиназода Амриддин, ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Hyundai Starex, рақами хариди давлатиаш 4497 TO01 ҳангоми дар кӯчаи Раҳмон Набиев ба мусофиркашӣ машғул будам, кормандаи бозрасии давлатии автомобилӣ маро боздоштанд ва ҷаримагоҳ оварданд. Сабуров Саттор, ронандаи воситаи нақлиёт тамғаи Айон, рақами хариди давлатиаш 2512 EW01 ҳангоми ҳаракат дар роҳ талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона вайрон намуданд. Бинобар ин, кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми хизматбарӣ ронандагони болозикрро боздошт намуда, нисбаташон тибқи моддаҳои 324, 315 ва 510 протоколҳои маъмурӣ тартиб дода, воситаҳои нақлиёташонро ба ҷаримагоҳи раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дастрас намуданд. Новобаста аз чорабиниҳои андешидашуда, бархи ронандагон, махсусан ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркашон, дидаву дониста воситаҳои нақлиёти худро дар қатори дуюми роҳ ва дар зери аломатҳои роҳ, ки гузоштани воситаҳои нақлиёт дар он ҷойҳо манъ аст, гузошта сабабгори ба амал омадани танбашавиҳо ва дигар ҳолатҳои ногувор мегарданд. Чунин ҳолатҳо боиси норозигӣ ва арзу шикояти шаҳрвандон гардида, ба дигар ронандагони воситаҳои нақлиёт халали ҷиддӣ мерасонанд. назорати ҳамарӯза дар роҳҳои автомобилият нишон медиҳад, ки аз ҷониби бисёри ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофирбар талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ дағалона вайрон карда шуда, воситаҳои нақлиёти худро дар қатори дуюм гузошта, монеа ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ба миён меоранд, ки ин боиси танбашавии дигар воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои автомобилгар мегардад. бинобар ин аз тамоми ронандагони воситаҳои нақлиёт, хусусан нақлиёти мусофирбар, хоҳиш карда мешавад, ки талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя намоянд. истодан ва таваққуф намудан ва савор кардану фуровардани мусофирон дар қаторҳои дуюму сеюм дар ҷойҳои муқаррар нагардида дохили чорроҳаҳо, инчунин баромадан ба самти ҳаракати муқобил ҳангоми фурӯзон будани ранги сурхи чароғак имрӯз барои ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркаш ба як одати маъмулӣ табдил ёфта. Чунин рафтори онҳо аз маърифати пасти ҳуқуқии чунин ронандагон шаҳодат медиҳад. пешгирии ҳодисаҳои нақлиётӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ ва қоидавайронкуниҳо дар қиёс ба солҳои пеш кам гардида бошад ҳам, вале чуноне зикр шуд, то ҳанӯз омилу сабабҳое дар ҳаракати воситаҳои нақлиёт ҷой доранд, ки аз ҳар кадоми мо иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ маърифати баланди ҳуқуқӣ ва одобу муносибати шаҳрнишиниро тақозо менамояд. роҳбарияти раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо пешниҳоди матлаби мазкур аз ҳамаи шаҳрвандон, бахусус ронандагони воситаҳои нақлиёт ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ талаб менамояд, ки талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намуда, бо ин амали шоистаи худ садамаҳои нақлиётиро пешгирӣ намоянд. раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон.